Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни 12-ум рақами рейтинг Майкл Киеза бо рекорди 16.6 ва 15-ум рақами рейтинг Ли Джинглианг бо рекорди 19.8 рӯзи 8 апрел дар турнири UFC 287. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша навори вазни сабуки UFC Майкл Чендлер дар муҳорибаи дар пеш истодааш зидди Конор Макгрегор прогнози худро дод. Ҳамин ки муҳориба оғоз мегарда, ман якум шуда маркази қафасро мегирам, а ӯ боша якум шуда қадам ба қафо мегузорад, чунки стили ӯ чунин аст. ӯ аз он ҷангвароне нест ки доимо ба пеш мераванд. Тайминги ӯ хеле хуб аст ва ӯ медонад ки аз кадом масофа истода зарбазанӣ кунад ва медонад ки ман бисёртар ҳамла мекунам. Барои ҳамин ӯ имконияти худро интизор мешавад, то ин ки зарбаи худро ба ман расонад. Ман фикр мекунам ки ӯ суръат ва зарбаи вазнини маро ҷиддӣ қабул намекунад, аммо ӯ ин чизро зуд мефаҳмад вақте ки ман зарбаи худро ба ӯ мерасонам. Ана ҳамон вақт ӯ дигар ба нақшаи худ бовар намекунад ва ман ӯро дар якуним раунд ба нокаут равон мекунам. Дар дуюм раунд гуфтааст Чендлер. дӯстон, бояд гуфт ки муҳорибаи онҳо дар вазни сабук не, балки дар вазни нимёна мегузарад. оиди ин чиз президенти UFC Дана Вайт хабар дод. то ҳол саҳна ва макони муҳорибаи онҳо маълум нест. Дана Вайт гуфт ки охирҳои тобистон, аммо саҳнаи аниқро ҳоло эълон кардагӣ нестанд. шаби гузашта президенти UFC Дана Вайт дар пресс-конференсия номи Ислам Махачевро фаромӯш кард ва ин навор дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуд ва одамон ин рафтори Дана Вайтро шармандагӣ номиданд ки ӯ ному насаби чемпиони худро намедонад. биён ин навори Дана Вайтро тамошо мекунем. агар ки Волкановский ғолиб шавад, пас барои мероси ӯ ғалабаи калон мешавад. аммо агар яъне агар бале, агар ки ӯ Алексро шикаст диҳад, пас ин қадами калон барои сохтани мероси ӯ мешавад. ва дӯстон, чӣ гуна ки чанд рӯз пеш худи Ислам Махачев гуфт ки муҳорибаи онҳоро на он қадар хуб пеш бурда истодаанд ва Дана Вайт бо ин интервюи худ тасдиқ кард ки дар ҳақиқат онҳо ба ин муҳориба таваҷҷӯҳи хуб надоданд. ба фикри шумо дӯстон, Дана Вайт ҳамин гуна дар суханҳои Махачев ҷавоб дод ё ин ки ӯ дар ҳақиқат номи Махачевро, номи чемпиони худро фаромӯш кард? фикротона метавонед дар комментария нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера ҷангвари эҳтиётӣ дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волкановский шуда метавонад. чанд соат пеш ӯ ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт: ба Австралия сафар дорам, ҳамаи кор бо хости худованд аст, навиштааст Оливера. ва дӯстон, дар акс паспорт ва чиптаи самолётро дида мешавад. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш худи Чарлз Оливера гуфта буд ки як муҳорибаи дигар мегузаронад ва баъд аз Ислам Махачев реванш талаб мекунад. ва ҳамчунин чанд рӯз пеш хабар баромад ки муҳорибаи Чарлз Оливера ва Бенил Дариуш дар коркар қарор дорад ва метавонад ки моҳи май баргузор гардад. ин чизро худи Дариуш тасдиқ карда буд. аммо чӣ гуна ки мебинем, Оливера ба Австралия сафар кард. лекин бояд қайд кард ки ҳоло UFC расман Чарлз Оливераро ҷангвари эҳтиётӣ эълон кардагӣ нестанд. муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волкановский аллакай шаби 12 феврал баргузор мегардад ва ин муҳориба дар вазни сабук мегузарад ва умедвор мешавем ки ягон кор рух намедиҳад ва мо шумо муҳорибаи Махачев ва Волкановскийро мебинем. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳотонро нависен. то бозидид хонободу сарбаланд бошен.